ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ҷавоб ба саволҳои комментария. бародаре дар хоб дидааст соҳиби мошин шудааст. бародари дигар дидааст ки ҳамроҳи аҳлу оилааш вориди киштӣ гашта ба сафар мебароянд. бародари дигар дар хоб тухм дидааст ва пурсидааст тухм чӣ таъбир дорад. бародари дигар гӯшт дидааст ва мо иншоаллоҳ ба хоси аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ҷавоб мегардонем. гӯшт дар хоб. гӯшт дар хоб нишонаи беҳбудӣ ва насибаи худованд аст. гӯшти хук дар хоб бойгарии бо роҳи ҳаром ба даст оварда шуда аст. гӯшти моҳӣ бошад насибаи неки Аллоҳ аст. гӯшти беустухон дар хоб нишонаи ҷангу ошӯб аст. гӯшти инсон дар хоб агар овпаз ё дампаз бошад рамзи бойгарӣ аст. рафту гӯшт хом бошад нишонаи ғайбату бадгӯӣ аст. шахсе ки дар хобаш гӯшти инсонро истеъмол мекунад дар ғайбаташ ӯро бадгӯӣ мекунад. нафаре ки дар хобаш гӯштбирён мекунад аз бадгӯӣ эмин мемонад. рафту шахсе ки дар хоб гӯшти бирён истеъмол мекунад бо сабаби пули ҳаром ба даст оварда шуда дучори мушкилӣ мегардад. гӯшти шутур дар хоб бойгарии ба даст оварда шуда аст ва таъбири дигари он беморӣ аст. дар хоб истеъмол кардани гӯшти шутур аз қувваву қудрати душманон дарак медиҳад. харидан ё фурӯхтани гӯшт дар хоб аз даст додани дороиро маънидод мекунад. истеъмоли гӯшти гӯспанд дар хоб шаҳодати ҷангу душманӣ асту истеъмоли гӯшти гов нишонаи хасташавӣ. баъзеҳо мегӯянд истеъмоли гӯшти гов дар хоб маънои аз ташвишҳо раҳо ёфтанро дорад. истеъмоли гӯшти мурғ ё qoz дар хоб нишонаи нек аст. ақидаи дигаре низ вуҷуд дорад ки истеъмоли гӯшти парранда дар хоб нишонаи хастагӣ аст. гӯшти хоми ҳайвонотро дар хоб тановул намудан хуб аст. гӯшти намакхӯрда бошад нишонаи бадбахтӣ аст. баъзе таъбиргарони хоб баронанд ки гӯшт дар хоб нишонаи бемориҳо аст. тухм. тухм дар хоб ҳамчун зан таъбир мегардад. рафту тухм дар даруни зарф бошад ҳамчун духтар таъбир мегардад. нафаре ки дар дасти худ тухми овпаз хоб мебинад корҳояш агар мушкилу ҳал нашаванда бошад рафъ гардида рӯ ба беҳбудӣ меоранд. дар хоб истеъмол кардани тухми овпазу бирён нишонаи бойгарӣ аст. тухми хомро дар хоб истеъмол намудан нишонаи ба даст овардани пули ҳаром аст. мурғи нафаре ки дар хоб тухм мекунад соҳиби фарзанд мешавад. тухми овпаз аз пӯчоқ тоза карда шуда дар хоб таҷассумгари ғизои солим аст. рафту шахси хобдида тухми хом тановул намояд дороияшро бо роҳи ҳаром ба даст овардааст ё ташвише ба сараш омада ба кори нодуруст даст мезанад. марде ки дар хобаш тухм мешиканад зан мегирад. агар тухмро шикаста натавонад зани шавҳардида мегирад. агар мард дар хобаш бо даст тухмро занад ва завҷааш ҳомила дошта бошад занаш исқоти ҳамл мекунад. рафту мард тухми бисёр хоб бубинад ва соҳиби дороӣ ва молумулки зиёде аст ки аз вайрон шуданаш ҳарос дорад. тухми овпаз дар хоб маънои бартараф гаштани кори тӯлкашидаву печидаро дорад. тухми турна дар хоб таҷассумгари тифли бадбахт аст. тухми тӯти дар хоб духтари парҳезкор аст. ба зане ки дар хобаш тухм медиҳанд соҳиби писари бошараф мегардад. агар тухм шиканад тифл вафот мекунад. тухми бисёр дар хоб шаҳодати ғаму андӯҳ асту дар аксари ҳолатҳо ба корҳои пинҳонӣ ишора мекунад. тухми калон дар хоб шаҳодати писар асту тухми хурд ҳамчун духтар таъбир мегардад. киштӣ. киштӣ дар хоб аксаран ба маънии наҷос ва наздик шудан ба ҳокимон аст. дар баъзе ҳолатҳо киштӣ маънои ғаму андӯҳеро дорад ки зуд мегузарад. нафаре ки дар хобаш вориди киштӣ дар баҳр истода мегардад вобаста ба андозаи киштӣ ва то кадом андоза вориди киштӣ гаштан маънидодкунандаи он аст ки шахси чунин хоб дида ба ҳокимон ҳамон андоза наздик мегардад вале баъдан аз эшон ҷудо мешавад. рафту дар хоб ба киштӣ об дарояд пас ин беморӣ ваҳм аст ё маънои ба маҳбас афтидану ба зудӣ халос шуданро дорад.
در خواب از کشتی بیرون شدن معنای از غم و زودی رها شدن را دارد. کشتی را در خشکی خواب دیدن معنای غم و اندوهی زود گذرانده را دارد. وقتی نفر در خواب کشتی را به سوی خود روان ببیند مشکلش به زودی آسان می‌گردد. کشتی در خواب برای نفری که در دل ترس و هراس دارد یا بیمار است و از مشکلی اذیت می‌کشد راهی نجات است. با کشتی با زاهدان نشستن معنای برای راست رفتن را دارد. وقتی شخص خوابیده با اهل عائله خود به کشتی وارد گردد به بزرگی و حشمت رسیده برکت به دست می‌آورد و از دشمنان خود رها می‌یابد. خواب دیدن کشتی شکسته نشانه بد است. در کشتی سوراخی یا ترکیش خواب دیدن معنای از آفت نجات یافتن نفرانی را دارد که در کشتی مذکور حضور دارند. ماشین دیدن ماشین در خواب از شرفمندی و بزرگی کسب اشاره می کند و اگر سواری ماشین شد از وفای بخت و شادمانی زندگی درک می دهد. این بود تعبیر خوابهایی که در کامنتاری به ما ارسال شده است. برادران، خواهران و گوشنندگان این سخن، اگر کسی از شما خوابیدید در کامنتاری به ما نرسانید انشاءالله به خواست الله جل جلاله تعبیر می‌گردانیم. باقی سربلند و خانه آباد باشید. خداوند یار و مددگارتان